Мегӯянд, химия, яъне фанни кимиё, як соҳаи мӯъҷизаҳост. Хушбахтии инсон дар он ниҳон аст. Албатта, бо воситаи омӯзиш кардан инсон метавонад онро дарёбад. Дуруд, азизон! Боз ҳам барномаи ҷадиди «Меомӯзем» аст манзури шумо ва мо низ имрӯз барои омӯзиши фанни кимиё омадем ба муассисаи давлатии таълимии литсеи рақами 3 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе. Ва ин фанро бошад бо якчанд таҷрибаҳои химиявӣ ба мо меомӯзонанд омӯзгори хеле фаъоли ҷумҳурӣ Азизбек Зумратов, инчунин ғолиби озмуни «Омӯзгори сол Тоҷикистон 2020» ва инчунин дорандаи ҷоизаи давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои олимону омӯзгорони фанҳои табиатшиносӣ, риёзӣ ва дақиқ 2021. Салому дуруд бори дигар. Саломат бошед. Хуб, умуман, он нафароне, ки бори аввал ба ин толор, яъне ба ҳуҷраи химия, кимиё ворид мешаванд, омӯзишро аз чӣ шурӯъ мекунед? Албатта, аз қоидаҳои техникаи бехатарӣ. Пеш аз оне ки хонанда бо омӯзгори фаннӣ барои гузарондани таҷрибаи лабораторӣ машғул шавад, пеш аз он мо ба қоидаҳои техникаи бехатарӣ онро шинос менамоем. Мо низ пеш аз оне ки бо шумо таҷрибаҳои химиявиро гузаронем, бо якчанд қоидаҳои техникаи бехатарӣ бояд риоя кунем. Албатта, ҳангоми кор кардан бо кислотаҳо, инчунин бо оташафрӯзак, ки вақте ки бо ин кор мекунем, мо бо қоидаҳои техникаи бехатарӣ бояд риоя кунем, яъне онро бисёр наздик карда нафас нагирем, чунки пардаи бинии мо зарар мебинад ва баъдан барои ҳис кардани бӯй ба мо монеа эҷод мекунад. Яъне дар баробари оне ки химия, яъне кимиё, як соҳаи мӯъҷизаҳост, инчунин инсонро ба пешравӣ такон медиҳад, вале инчунин фанни хатарзо низ ба ҳисоб меравад. Албатта, то як андоза ин дуруст аст, агар ба шарте ки ба қоидаҳои техникаи бехатарӣ риоя накунед. Аз он сабаб химия ин як фанне мебошад, ки дар он мӯъҷизаҳои, хушбахтиҳои инсон ниҳон аст. Ин Михаил Васильевич Ломоносов қайд мекунад. Албатта, ин дуруст аст, чунки вақте ки одам, шахс ба омӯхтани фанни химия шурӯъ мекунад, баъдтар ба қуллаҳои баланд мерасад, аз он ҷумла яке аз табиби машҳур мешавад, шинохта мешавад, олими соҳаи химия мешавад, инженер технолог мешавад, ки тамоми технологияҳое, ки бо саноат робита дорад, ин албатта аз донистани фанни химия мешавад, ки чӣ гуна ба даст овардани моддаҳои химиявиро дар саноат ба роҳ монад. Албатта, дуруст аст. Ва мо муддати вақти кӯтоҳ наметавонем олими фанни химия шавем ва ё инженер технолог, вале ба ҳар сурат барои он нафароне, ки мехоҳанд ҳамин соҳаро аз худ кунанд, интихоб намоянд, хеле ҷолиб хоҳад буд тамошои ин барнома, чунки мо якчанд таҷрибаҳои хеле ҷолиби диққатро мегузаронем, шавқовар хоҳад буд. Албатта. Ва чӣ кор мекунем акнун? Чиро бояд донем ва ё Мо ҳоло бо шумо таҷрибаи дуди беоташро мегузаронем. Хеле ки шумо медонед, ягон дуд беоташ пайдо намешавад, лекин мо ба воситаи химия инро мехоҳем ба шумо ёд диҳем, ки чӣ хел беоташ дуд пайдо мешавад. Аз ин рӯ низ мегӯянд, ки фанни мӯъҷизаҳост, соҳаи мӯъҷизаҳост. Хуб, мебинем. Мо аз ин ҷо кислотаи хлоридро мегирем ва маҳлули аммиакро мегирем. Чӣ миқдор маҳлули аммиак ба мо лозим аст? Миқдори кам. Дар ин ҷо мо 1 миллилитр, 2 миллилитр, миқдори бисёр камро истифода мебарем, чунки пайдоиши дудро тақрибан 1 миллилитр гиремам мешавад. Дар колба мо 1 миллилитр гидроксиди аммонийро гирифтем ва дар колбаи дигар бошад кислотаи хлоридро мегирем. Инро ҳам хеле кам. Инам тақрибан 1 миллилитр, чунки кор бо миқдори ками моддаҳои химиявӣ хатарнок. Хатари кам эҷод мекунад. Акнун инҷа ягон хатар намешаваду мана шумо мушоҳида кунед, аллакай дуд ҳосил шуд. Ва чӣ гуна шарҳ медиҳед ана ҳамин таҷрибаро? Дар ин ҷо ин дуде ки хориҷ шуда истодааст, хлориди аммоний мебошад, чунки ин дар ин ҷо таъсири байни кислотаи хлорид ва гидроксиди аммоний ҳаст. Айнаш бошад хлориди аммоний мешавад, ки дар намуди дуд шумо метавонед бо даст гиред. Ва ин дуд ба саломатӣ зарар дорад? Албатта химиявӣ аст, лекин ба бинӣ наздик намекунем. Аҷиба, агар мо миқдори зиёди ҳамин маводҳоро мегирифтем, боз ҳам бештар мешуд дуд? Албатта ки шумо ин ҷо хонанда нестед ё ки омӯзгори фанни химия, барои ҳамин мо ин ҷо бо миқдори ками ин моддаҳо кор кардем, танҳо мушоҳидаи онро барои омӯзиш ки шумо нишон диҳем. Ин буд дуди беоташ, ки бе истифодаи оташафрӯзак мо дудро ба вуҷуд овардем. Хуб, гуфтед ки ба саломатӣ зарар надорад, вале ба назди бинӣ оварда бӯй кашидан мумкин нест. Вале он дудҳое ки бештар дар саҳнаҳо истифода мекунанд, ҳамчун як чизи ороишӣ, чӣ гуна шарҳ медиҳед? Он ҳам ба воситаи химия коркард мешавад, ҳосил карда мешавад ва ё на? Албатта ба воситаи химия коркард карда мешавад. Агар он ҷо ҳам одам махсус шахсоне ҳастанд, ки аз ҳамон дуд нафасгир мешаванд. Худи ман низ ҳамин ба ин ҳодиса дучор шудагӣ ҳастам, ки чӣ хеле ки мо шумо медонем, бемории зоб аст, ки ҳамин вобаста аз дараҷаи ҳамин беморӣ ба шахс ҳамчун нафасгирӣ ба монеа эҷод мекунад. Бале, нафастангиро ба миён. Барои ба навор гирифтан бисёр хушрӯй ба назар мерасад, лекин барои нафаскашӣ низ ҳавоё таъсир мекунад, яъне ҳавоё чиркин мекунад. Таҷрибаи дигаре ки мо имрӯз мегузаронем чи аст? Таҷрибае ки ман мехоҳам боз бо шумо гузаронам, ин вулкани рӯи мизӣ. Аҷиб. Яъне мо вулканро дар рӯи миз ба вуҷуд меоварем. Дар рӯи миз ҳам вулқонро метавонем ҳосил кунем? Албатта. Бо воситаи химия, албатта. Дар ин ҷо мо бихромати аммониро мегирем, ки ин дар намуди хока ҳаст ва бисёр ранги моил дорад. Мана ки ин ранги норинҷӣ дорад. Норинҷӣ дорад. Инро аз чӣ ҳосил мекунанд? Ин дар лабораторияи химиявӣ ба мо дода мешавад ва ҳангоми таъсир кардан бо гармӣ таҷзия мешавад, ки дар натиҷа гази нитроген ба вуҷуд меояд. Акнун инро бо оташ каме гарм мекунем. Мана чӣ хеле ки шумо мебинед, аллакай оташ ба мисли вулқон аст воқеан ҳам. Аҷоиб, хеле зебо. Аслан ба мисли анамун вулқони ҳақиқӣ. Ва инро дар баробари фақат дар ҳамин корҳои лабораторӣ истифода кардан боз дар ҷое истифода мекунанд? Инро танҳо мо барои ҳосил кардани оксиди хроми шашвалента истифода мебарем. Ман ҳамин чӣ хеле ки шумо мебинед, аллакай хокаи норинҷӣ ба хокаи сабзи баланд табдил ёфт. Дар он ҷо бихромати аммоний буд, а ин ҷо бошад оксиди хроми шашвалента. Инро низ гирифта дар дигар лаборатория мо барои дигар корҳо истифода бурда метавонем. Яъне барои гузарондани боз дигар таҷрибаҳо истифода мешавад? Албатта. Дар ин ҷо реаксияи химиявӣ ба вуҷуд омад, ки ба воситаи реаксияи таҷзия аз бихромати аммоний мо оксиди хроми шашвалента ҳосил кардем. Ва дӯстони азиз, боз як таҷрибаи дигарро бисёр шавқовар аст манзури шумо мегардонем бо номи тағйир ёфтани ранг. Яъне чӣ хеле дарк кардед, мо дар ин таҷриба рангро тағйир медиҳем. Барои ман низ хеле ҷолиб аст диданаш. Барои гузарондани ин таҷриба ба мо сулфати мис лозим аст, инчунин гидроксиди натрий. Мо аз сулфати мис каме дар пробирка мегирем. Чӣ қадар бояд гирем? Тақрибан 1 ё 2 миллилитр. Чӣ хеле ки дида мешавад, дар ин ҷо ранги кабуди паст дорад. Акнун мо ба он илова мекунем ишқори натрий ё ин ки гидроксиди натрий мегӯянд. Ишқор гуфта ин пайвастагиҳоеро меноманд, ки дар об хосияти нақсҳалшавиро дорад. Ана акнун илова мекунем. Мана, дидед, аллакай рангаш баланд шуд. Ин ҳам рангаш кабуд аст ва ё бо воситаи Не, ин ранги сафед дорад. Ранги сафед дорад, вале яъне беранг аст. Беранг аст. Мана, рангаш аллакай баланд шуд. Мо аллакай мо ранги кабуди пастро ба кабуди баланд табдил додем. Ана акнун ба воситаи спиртовка каме гарм мекунем. Ҳозир мо ба ҳосил шуд гидроксиди мис. Гидроксиди мис ина шумо як бор медоред. Ва ба ҳамин ҷо бояд резем? Не, гарм мекунем. Гарм. Спиртовкаро дар мегиронем. Ҳоло ман нишон медиҳам ба шумо, ки чӣ хел гарм кардан дар кор. Ин аввал оҳиста оҳиста сатҳи инро гарм мекунем, чунки ин кафиданаш мумкин. Аз сабабе ки шиша аст, бале. Бо воситаи гарм кардан, яъне ранг тағйир меёбад. Инҷо реаксияи таҷзия ба вуҷуд мебиёяд. Ва рангҳоро низ ҳамин гуна ҳосил мекунанд, яъне ҳар гуна рангҳоро? Тағйир ёфтани ранг ин албатта аз ҳосилшавии дигар моддаҳо вобастагӣ дорад. Дар ин ҷо гидроксиди мис буд, акнун оксиди мис ҳосил мешавад. Аллакай бинед, ранги сиёҳ ба вуҷуд омад. Бале, аввал ранги кабуди осмонӣ шуд, баъдон ба ранги сиёҳ табдил ёфт. Чунки гидроксиди мис ба оксиди мис табдил ёфт. Ва ин метавонад боз рангашро иваз кунад ҳангоми бисёр гарм кардан? Ин аллакай оксиди мис хосияти бо дигар пайвастагиҳо таъсир карданро дорад. Албатта, мо инҷо мо метавонем, агар бо дигар пайвастагиҳо таъсир намоем, агар ранги худро тағйир мекунад. Мана, дар ин ҷо бо пуррагӣ тағйир кард. Дар ин ҷо мебинед, ҳубобчаҳои об пайдо шуданд, ки дар ин ҷо гидроксиди мис мана аллакай тақсим шуд, яъне оксиди мис ҷудо шудагиш об аст. Аз ранги кабуд ягон нишон намонд. Бале, ва инро мо метавонем боз дар дигар таҷрибаҳо истифода кунем? Албатта, ин ҳамчун оксиди мис мо мегирем, аз об ҷудо мекунем ва дар дигар зарф нигоҳ медорем барои таъсири оксиди мис, мисол, бо кислотаи хлорид. Фаҳмо, дӯстон. Ин се таҷрибае, ки ҳоло якҷоя дидем, дар баробари оне ки содда ва кӯчак ба назар менамуд, вале бояд иқрор шавем, ки хеле шавқовар буд. Вале дар ин ҷо, дар ҳамин ҳуҷра, барои ҷалб кардани хонандагон барои омӯзиши фанни химия бисёр таҷрибаҳо гузаронида мешавад ва бисёр пешниҳодҳо, тавсияҳо низ дода мешавад аз ҷониби устодон. Ва умуман дар бораи ҳамон корҳое, ки барои ҷалби хонандагон гузаронида мешавад, чӣ мегӯед имрӯзҳо? Албатта, ин синфхонаи химиявӣ аст. Ин мақсади асосии мо низ аз он иборат аст, ки ба воситаи ягон ташкили бозиҳо, гузаронидани маҳфилҳо, инчунин ба воситаи гузаронидани таҷрибаҳои шавқовар диққати хонандагонро ба фанҳои дақиқ ва табиатшиносӣ ҷалб намоем, ки пеш аз ҳама барои иҷрои ин мақсад барномаи бистсолаи рушди фанҳои табиии риёзӣ дар амал татбиқ шуда истодааст. Мо аз рӯи нақшаи муайян бо хонандагон ба бозиҳои гузаронидани иҷрои ребусҳо, тамошои кинофилмҳои химиявӣ, Инчунин таҷрибаҳои шавқовар, ки баъзеи онҳо шароити гузарондан дар лаборатория нест, аз он ҷумла баъзе газҳое, ки ранги худро бисёр тағйир медиҳанд ва бисёр шавқовар аст, ки диққати хонандагонро ба худ ҷалб мекунад. Мо низ ба воситаи аз рӯи як нақшаи муайян бо хонандагон анамин корҳоро ташкил менамоем. Чӣ хеле ки мегӯянд, шунидан кай бувад монанди дидан. Мо вақте ки бо хонандагон суҳбат меороем, албатта, ин дигар мазмун дорад, а вақте ки таҷрибаҳои химиявиро пешкаш менамоем, албатта, вақте ки онҳо бо чашмҳои худ мебинанд ва худ шоҳид мешаванд ва шавқовари фанни химия барои онҳо боз ҳам рушд мекунад ва онҳо ҳамарӯза аз мо хоҳиш мекунанд, ки барои онҳо таҷрибаҳои шавқовар, яъне дигар таҷрибаҳоро пешкашашон гардонем. Яъне аз ин суханҳо хулоса кардан мумкин аст, ки дар баробари дарсҳои назариявӣ дарсҳои амалӣ низ инҷо тез тез гузаронида мешавад, чунки таваҷҷӯҳи хонандагон маҳз ба ҳамин гуна дарсҳои амалӣ бештар аст. Албатта, онҳо қариб ки ҳама рӯза аз мо хоҳиш менамоянд, ки як таҷрибаи нав мо бошад, аз рӯе ки аз рӯи нақшаи муайян кор мекунем ва аз рӯи нақша кадом таҷрибаҳо гузаронида мешавад, бо онҳо мегузаронем ва онҳо ҳама вақт интизорӣ мекашанд, ки дарси амалӣ кай мешавад. Сипос. Ҳоло ки дар бораи таваҷҷӯҳи хонандагон ба фанҳои дақиқ фаҳмидем, дар бораи худи фаъолияти имрӯзаи устодон чӣ мегӯед? Яъне дар баробари оне ки дарс мегӯянд, боз дар чорабиниву ҳар гуна озмунҳо низ ширкат меварзанд, то ин ки таҷрибаи хубро соҳиб карданд. Албатта, чӣ хонандагон, чӣ устодон дар озмунҳои сатҳи ноҳиявӣ, шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ иштироки фаъолона менамоянд. Худи ин сол хонандаи синфи 11 в муассисаи мо Мунаввар дар номинатсияи биология дар озмуни ҷумҳуриявии «Илм фурӯғи маърифат» иштирок намуд ва ғолибиятро ба даст овард. Инчунин дар номинатсияи физика низ дар сатҳи ҷумҳуриявӣ Муҳаммадрофеъ низ иштирок кард ва аз фанни физика ҷои якумро ишғол кард. Ва муаллима Мусоева Моҳирахон низ дар озмунҳои омӯзгори соли Тоҷикистон дар сатҳи ноҳиявӣ, шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ иштирок кард, ки дар сатҳи ҷумҳуриявӣ мавқеи дуюмро ишғол намуд. Инчунин дар озмуни ҷоизаи илмҳои дақиқ барои омӯзгорони фанҳои дақиқ иштирок кард ва ғолибиятро ба даст овард, ки имрӯзҳо муассисаи таълимии мо се дорандаи ҷоизаи давлатии илмҳои дақиқ аз ҳамин муассисаи таълимӣ мебошад, ки яке банда, дигаре Рӯзиева Фароғат, сеюм Мусоева Моҳира, яъне се нафар дорандаи ҷоизаи давлатии илмҳои дақиқ мебошем. Ташаккур, устоди гиромӣ, ба корҳои ояндаатон муваффақиятро таманно мекунем. Ташаккур. Дӯстон, ин буд барномаи навбатии «Меомӯзем» атрофи фанни кимиё. Бовар дорем, ки баротон писанд омад. Хайр, хонаобод бошед.